Лада Приора фурӯшӣ, рангаш сафед. Хонда Соларис, ранг Хундай. Чандум сол, ака? Мерседес Сечка. Чанд моторолои фурӯшӣ? 0,10. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони азиз, хушомадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза якчанд мошинҳои фурӯшия. Видеонаворро то охира тамошо кунед ва фикрҳои худтонро дар комментария нависед. Касоне ки чӣ хеле мошине маъқултоне, дар комментария нависед. Иншоалло, ҳафтаи оянда мо ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. Дастгирии худро фаромӯш накунед, дар видео класс монед ва дар канал подписаться кунед. Худованд нигаҳбонтон боша. Мо боша видеоро сар мекунем. Лада Приора фурӯшӣ, рангаш сафед. Чандум сол, ака? 2012 сол. Моторш чанд, ака? 1,6 мотор. Рамо ютуб да меравад. Коробка, механик. Музиката пас карда. Коробка, механик, кондиционер, малтафон ҳаст. Нархи чанд, ака? 55 таш мега, 55 бо муомила мешавад. Мотор. Рақамҳои телефон ту чанд, ака? 919 38 338. На, бародаро, растаможка карги нест, растаможка карги нест. Касоне ки харидори, занг занед, иншалло, бо муомила мешавад. Мерседес Сечка чандум сол, ака? 96. 96 сол. Пола объём. Мотор чандай? 2,2 компресс. 2,2 компресс. Мошин нормале, рангиш сафед. Коробка, механик, малтафон дора, кондиционер дора, заводской худаш. О, нархи чанд, ака? 40 та гуфтаисе, бо иншалло муомила мешава. Номерои телефон ту чанда? 905 905 22 22 71 71 66. 66. Касони харидори, ина Хонда Солорис, рангаш сафед. Чандум сол, ака? 2016 сол. Мотор чанд, ака? 1,4 мотор, 1,4. Мошин аз Федератсияи Россия нав омадагия. Растаможка карги нест, растаможка карги надааст. Коробка, механик, кондиционер дора, малтафон ҳаст. Дурунаш кожаный, чистый. Нархи чанд, ака? 80 ҳазора, 80 ҳазорш мега, бо муомила мешавад. Рақамҳои телефоншон 93 130 00 78. Касоне ки харидора ина мошин, занг занед, иншалло, бо муомила мекунад. Хундай чандум сол, ака? Чандум сол? 2008 сол. Моторш чанд, ака? 2,7 мотор. Документ дорад? Чанд қайга мондаги документ? Як солига мондаги документош. Документош як солига мондаги биаст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондиционер дорад, малтафонш сенсорный, ҳама чиз сенсорный. Коробка автомат. Чистияй. Нархи чанд ака? 65 ҳазорш мега бо муомила мешавад. Номраи телефон ту чандан ака? Моторолои фурӯшӣ. Нархош чандиян ака? Иш 12 ҳазорам братан, уш 11 та. Бо савдо дорам. Иш 11. Бензин ана? Газ бензин? Бензини тоқа. Номрам дорад. Дигариш. То 2 тонна қувват мекард. Ишам бензин ая? Бензин понижен повышен. Иш 12 дор 11 ҳа бо муомила мешавад. Номраи телефон ту чанд анака? 919 919 50 50 97 18 97 50 97 18 97 18. Бо дори номер? Чанд дигари? 985 985 453 453 453 453. Касони харидори занг занед, иншаалло бо муомила мекунанд. Мерседес Компрессор. Чандум сол ака? 2001 сол. Мотор чи? 1.8 простой мотор. 1.8 мотор простой. Краска заводской. Краска заводской даст. Коробка автомат, кондиционер дора, малтафон ҳаст. Мошин хубай. Номро ту чанд, нархи чанд ака? 50 та бо савдо мешавад. 50 ҳазорш мега бо савдо мешавад. Номраи телефон ту чандан? Номраи телефон ту чандан? 907 907 00 00 87 87 36 36. Ина бародаро занг занед, иншаалло бо муомила мекунанд. Нахтон бинед. 09 фурӯшӣ ина. Чандум сол ака? Чандум сол? 2004 сол. Газ бензин? Тоқа бензин на мотор бензин. 0.15 ҳамаш. Моторш 0.15 ҳая? 15 торпеда ҳамаш. Моторш 0.15 будаст. Чандум сол ака? 2004. 2004. Документҳош чанд хеган? То охири феврал тонировкаш. Тонировкаш то охири феврал. Коробка механик, малтафон ҳаст. Нархиш чанд ака? 31 бо савдо мешавад. 31 ҳазор мега бо савдо мешавад. Номрои телефон ту чандан ака? 93 93 588 588 85 27 85 27. Ина харидор бошед, занг занед, бо муомила мешавад. Lexus фурӯшӣ. Чандум сол ака? 2001. 2001. Моторш чанд ака? 2. Мотор 2. Бози друн шаяд тамошо кунем. Коробкаш механик. Кондиционер дора, малтафон ҳаст. Мотораш. Ака, нархи чандай? 50 та. 50 ҳазорш мега, бо муомила ҳаст. Рақамҳои телефонтон чанда, ака? 919 47 26 47. 919 47 26 47. 50 та, ака. Касоне ки харидоре, занг занед, иншоалло бо муомила мекунад. 010 чандум сол, ака? 2004 сол. Моторш як чандай? Моторш чандай? 1,5 инжектор, газ, бензин, а? Газ, бензин. Ҳуҷҷатҳоро нав рост кардияй. Коробка механик, магнитофон дора. Ина друнаш. Нархи чанда, ака? 12 ҳазорш мега, бо савдо меша. Номрои телефон ту чандан? 93. 93. 727. 727. 21. 21. 08. Касони харидори 010, ҳатман занг занед, аз номи канали Таҷик хариду фурӯш салом расонед.